салом алейкум, мардуми шарифи Тоҷикистон. Умедворам хуб ҳастед. Имрӯз мо 47,000 шудем. Ай 40 миллион зиёд просмотр дорем. 47,000 шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон мехоҳанд ки зидди экстремизм, терроризм бароца баранд. Имо мебарем бароца. Дӯстон, мо 2 сол пеш гуфта будем ки Муҳиддини Кабириро бояд мо пишти панҷара барем. Агар мо Муҳиддини Кабириро пишти панҷара набарем, фарзандои мову шумо чӣ хеле ки мо имрӯз азоб кашидесем, именно ай дастаи навзата мо азоб кашидесем. Биёин як ҷоя бароцаи хуб барем ки фарзандои мо муҳоҷир нашаванд. Вот ман барои чӣ бароца бурдесам. Имрӯз чуку-пуку пако бароца бурдесам зидди мо, зидди 47,000 шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ки оромии миллата мо мехоҳем. Имрӯз бовар кунед накунед, изону кашида ба мебуранд мегӯянд ки мо бароца бурдесем ки як модари тоҷик гап нашнава, як модари тоҷик гирия накуна, ором зиндагӣ куна. Мо имрӯзо дидесем ҳамаш дурӯғ буда. Исоқов Аюба, просмотроша нигоҳ кунед, одамошона нигоҳ кунед, маълуме ки ҳамаш барои просмотр, барои лайк. Биёед дӯстони азиз, чуку-пуку пакора мо аҳамият наметем, и далши мо бароцамона мебарем. Хорошо? Дӯстони азиз, мо имрӯз политический терроризм гуфта гаштесем. Мо оппозиция надорем, дӯстон. Муҳиддини Кабириро ман 50%, ман 100%аш гуфташ наметавонам. Барое ки бисёр чиёро медонаву хап аст. Именно барои одамое ки сбор мекунанд дар территорияи Российской Федератсия. Чӣ гапе ҳаст, дӯстони азиз? Номокор кардесем. Дӯстони азиз, ин рӯзо ҳукумати ҳозиринаи Киргизия, ман бисёр корошо недовольный будам и недовольный мемонам, но ҳамаш вақти соат. Серьёзный бароца бурдесам именно зидди экстремизм, терроризм. Дар байни 21 рӯз, насиб боша ман видеоша рӯзи эфир мемонам, 76 бандитои Озарбойҷона ай гӯшашон кашида, ай мӯи саршон, ай ришошон шатақати самолёта боршон кесан. Ва як политики ҷавони Киргизия биромад гап зад ки дар байни 28 рӯз 16 блогера именно территорияи Российской Федерации и Европа ба забони русӣ гап зад ки халта кашида овардем ва пишти панҷара ҷошон кардем. Имрӯзо дӯстони азиз, ай ба ном оппозитсияи мо то ба ном муллора дар бисёр гапошон экстремистӣ дида мешавад. Айҷайса ман гуфта будам и бо мегӯм. Агар именно ман дар любой эфиротон, дар гиҷое ки шумо гап мезанед, агар ман бинам именно экстремизм, терроризм, мебурам гап мезанам. ҳамватанони азиз, биёед як ҷоя шида бароца барем. Як ҷоя шида. Биёед имрӯзо мо фикри оянда rakунем. Биёед мо имрӯзо ҷавонҳоро барои хуб барем. илтимостон мекунам.